дар минтақаи саноатии шаҳри Гулистони вилояти Суғд бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмуд ва компания мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар дохили иншооти навбунёд намоиши маҳсулоти корхонаҳои коркарди оҳан аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ташкил карда шуда буд. маҳсулоти ин коргоҳҳо содиротӣ буда сифати аъло доранд. зимни боздид аз ин намоишгоҳ сарварии давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарони корхонаҳо ҷиҳати афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ва воридот ивазкунанда дастуру маслиҳатҳо доданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмуд ва компания дар масоҳати умумии 2,4 гектар аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Абдушукур Раҷабов бунёд карда шудааст. баъди ифтитоҳи корхона 100 нафар мутахассиси маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. мо ҷавонон бисёр хурсанд ҳастем ки бо бунёди ин корхона бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гаштем. мо кӯшиш мекунем ки бо фаъолияти худ барои пешрафти ватани азизамон ҳиссаи арзанда гузорем. дар корхона асосан арматура ки дар сохтмони бинову иншооти гуногун махсусан биноҳои бисёр ошёна масъолияи асосӣ ба шумор меравад истеҳсол мегардад. барои ба хориҷи кишварӣ баровардани маҳсулоти мо имкониятҳои хуби ҷуғрофӣ дорем. барои ҳамин мо бо ҳамсояҳои наздики вилояти мо O'zbekiston, инчунин Qozog'iston ва Афғонистон маҳсулоти буродагонро содирот кунем. мо ҳаминро ба назар гирифта корхонаи бунёд намудем ва бовари комил дорем ки маҳсулоти мо имрӯз мебурем бозоргир хоҳад мешавад. ва инчунин мо гуфтанӣ ҳастем ки ҳамин рӯзҳо барои бастани қарордод барои содир намудани маҳсулоти мо аз кишвари Афғонистон ва инчунин O'zbekiston ширкатҳо омада муроҷиат карда истодаанд ки қарордод баста шуда ва маҳсулоти мо ба вай давлатҳо содирот карда шавад. мо фикр мекунем ки имрӯза маҳсулоти мо буроварда шуда бозор ба талабот дорад. мо ҳамин рӯзҳо барои буровардани маҳсулот ашёе ки дар дохили вилоят ҳаст ҳамунро истифода бурда истодем. ба ғайр аз вай аз кишварҳои дуру наздик воридот карда истодем. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмуд ва компания дар давоми 3 моҳ бунёд шуда иқтидори истеҳсолии он то 50,000 тонна маҳсулот дар як сол мебошад. дар ин корхона тавассути технологияи нави чини арматураи тамғаи 335, 400, 500 ва 600 ки қутрашон аз 8 то 32 миллиметрро ташкил медиҳад истеҳсол мегардад. мо дар инҷо беш аз 5 намуд технология ҳозирзамон насб кардем. ба тавассути ин технология оҳанпораҳоро мо об карда арматура ва профил буроварда метавонем. иттилоъ дода шуд ки тақрибан 30% ашёи хом аз дохил ва боқимондаи он тибқи шаҳрнома аз ҷумҳурии Қазоқистон оварда мешавад. маҳсулоти кимиёвӣ барои чандирӣ ва тобоварии арматураро аз ҷумҳурии мардумии Чин ворид мекунад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маҳмуд ва компания низ чун дигар корхонаҳои саноатии шаҳри Гулистон истифодабарандаи муҳими нерӯи барқ ба ҳисоб меравад. барои таъмини хати истеҳсолӣ бо барқ дар ҳудуди ҷамъият 7 адад трансформатор насб карда шудааст. як шарти бо муваффақият фаъолият кардани корхонаи саноатӣ дар шароити кунунӣ тавассути воридоти технологияи каммасраф коҳиш додани арзиши аслии маҳсулот ба ҳисоб меравад. масъулони корхона ба роҳбари давлат иттилоъ доданд ки ҳангоми оғози кор ин трансформаторҳо 10,000 киловатт нерӯи барқ истифода мебаранд ва замоне ки кор оғоз шуд хароҷоти барқ то 5,000 киловатт коҳиш меёбад. ҳамин тариқ онҳо метавонанд ки бо маҳсулоти хушсифат ва арзон дар бозор мавқеи худро пайдо кунанд. пешвои миллат ба роҳбарияти ҷамъият ҷиҳати анҷом додани корҳои ободонию созандагӣ дар ҳудуди корхона ва беҳтару хубтар кардани шароити иҷтимоии кормандон низ маслиҳатҳои муфид доданд. ба иттилои масъулини бахши саноатии шаҳри Гулистон соли сипаришуда корхонаҳои соҳавии ин шаҳр ба маблағи умумии 3 миллиарду 422 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. саноатчиёни шаҳри Гулистон кӯшиш ба кор дода имрӯзҳо 18% ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти корхонаҳои саноатии ҷумҳурӣ ва зиёда аз 31% ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти корхонаҳои вилоятро ташкил дода истодаанд. бахшида ба 30-солагии соҳалияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 8 корхонаҳои саноатии хурди миёна ба нақша гирифта шудааст ки дар натиҷа зиёда аз 200 нафар соҳиби ҷойи корӣ мегарданд ва музди маоши доимӣ соҳиб мегарданд. албатта ин маҳсулотҳои истеҳсолшаванда ҳама инҳо воридоти ивазкунанда буда маҳсулотҳои воридотиро ҷилавгирӣ мекунад. акнун бо фаъол шудани боз як коргоҳи боиқтидори саноатӣ ҳаҷми ин
این محصولات باز هم افزونتر خواهد شد و این امکان خواهد داد که هدفات در مورد صنعت کنونی با صورت مملکت هرچه زودتر عملی گردند.